Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш.tj. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин, квартира, вагон ва даврузаҳои фурӯшӣ қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шад дар WhatsApp экранбуда роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор дӯстон азиз, ҳам хонаи фурӯшӣ аст, ҳам квартираи фурӯшӣ, ҳам замини фурӯшӣ, ҳам квартираи иҷорам аз душанбе астаки бо нархи арзон. ва кадоми дамхай чизои фурӯшӣ боша, маромад роӣ кунем, реклама мекунем ва аз куҷо ба шумо хона қабул кардем, яъне ки ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе астай, аз шаҳри Ваҳдат, шаҳри Тусузода дӯстон, территорияи Дангара, территорияи Варзоб, территорияи Восе, территорияи Ваҳдат, исо шаҳри Бухтар, дояи Дангара ва дигар тарафҳо. Нархҳо сар мешаванд аз 55,000 сомонӣ астай. ва дигар намуд мақсад ки вариантам астай, ки ҳамаша хеле номбар накардем, бо диққат наворро тамошо кунем, бениҳоят навори хуб шудагиае. ва курси имрӯза бошад 109 сомону 50 дирҳам. 1000 рубл баробар аст ба 109 сомону 50 дирҳам. мо бошад навора сар мегирем, мегзарем ба қисми навораи фурӯшӣ барама. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунем, мо ба шумо тавсия метиҳем компания Акай Парвиза, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московской област, территорияи метро Садовод гирифта ба самти Қазоқистон соқ сомат бурда меорам. ва инчунин дӯстони азиз, ҳар рӯз рейс дорам ва се намуд маркаи мошин дорам, ки кадомаш хатон интихоб кунем. ва инчунин забони тоҷикӣ, урусӣ ва узбекиро медонам. мошинашон мошинои комфортни, мошинои кондитсионердор ва таҷрибаи чандсолаи корӣ аст. агар шумо аз номи канали мо гап зонем, ба шумо ягон скидка ва арзон мекунам, фақат одамоне ки сарҳад мегузаштагӣ, мақсад яъне ки муроҷиат ки фақат одамони мегузаштагӣ аст, мегузаштагиҳо дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед. ҳад рақамҳошон камера ҳад дар WhatsApp дора, ҳар рӯз рейс дора. компания Акай Парвиз, компания боварӣ, мо қати ака хеле кор мекунем. маромад кадом то ки мисол ки ба сарҳад ки рафта мехоҳед, дар ҳамин ака занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмода метиҳам ва ҳар рӯз рейс дора, ба шумо тавсия метиҳем. дӯстони азиз, даврозаҳои фурӯшӣ ҳастае, ки бо сифати аъло ва тамоми ҳамин гӯшаи вилояти Халтона доставка доранд. даврозаҳои бо сифати аъло, адресшон дар ноҳияи Восе, баъри гостиницаи Абдусалом, пеши заправкаи Нурой, дӯстони рӯпарои СТ. хоб дӯстони азиз, доставкашон ба тамоми вилояти Хатлон ҳастае. мақсад ки тарафҳои Кулоб, Восе, Ҳамадонӣ, Фархор, Қумсангир, Ҷинникӯл, Панҷ, тарафҳои Ваҳш, Кушониён, Сарбанд, Бохтар, Ёвон тарафҳо доставка мекунад ва бо дигар ҷош хай бо масъулият карда мешавад. обшон территорияи Хатлонда доставка дорад ва ин тарафҳои Ҳамадонию Фархор, Кулобда иҷад наздикай доставкашон 100% дӯстони азиз. и усто мақсад ки и ҳамин чизи шахсии худшонай уже таҷрибаи 10-солаи корӣ доранд, ки ҳамҷа сефи ҳам хеле даврӯзакунӣ шуда дӯстони азиз. инчунин даврӯза не, мақсад ки хоб бисетка доранд дӯстони, хеле мақсад ки бисеткаи болош маҳкам бо хеле качели кишкати ҳастай. хоб даврӯзаҳои кадом размери хоҳем, кадом сифат кати, кадом свет кати, кадом дизайн кати ҳастай. чизе ки дар ҳамон навор дидесед, ҳамин даврӯзаҳоро дӯстони азиз худашон сохтага ҳастанд, дизайнои худашонай ва мақсад ки ҳамхелӣ доранд. агар ҳамхелӣ хоҳем ҳастай, хоҳем бо дигар хел силкатиам мақсад ки тайёр мекунанд. агар шумо аз номи канали Рахш.tj гап занед, ин бародар ба шумо бо скидка ва арзон мекунанд. ба тамоми тарафҳои Восеу, Мисор, Кулоб, Ҳамадонию Фархор тарафҳо доставка дӯстони азиз доранд. даврӯзаҳои бо сифати аъло ва аз дигар ҷоҳо нархҳошон арзон аст. яъне ки ин даврӯза дӯстони даврӯзаи дасти якум мешавад. ҳамин прамои қатъи ҳамин усто қатъи худаш кат гап мезанед, лабои намуд свет, лабои намуд дизайн доранд дӯстони азиз. ин ҳамин рақамҳои дастии мегафоншона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. мо ҳамин устора ба шумо тавсия метиҳем, дигарошда мақсад кор надорем. ҳамин устора мо мақсад бовар кардагем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар кӯчаи Умари Хаём. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хона кардагия дӯстони азиз, ки об свет дорад ва круг полни хона гирдаш маҳкам бо сменблокати. даврӯза часпондагия дӯстони азиз, оби хӯрданӣ дорад дӯстони азиз. битонои баракошам рехтагӣ астае дӯстони азиз. ҳоҷатхонаш 100% дӯстони азиз. 3 дар хона бо калидор ва веран ва дигар чизои бания ва дӯстони азиз дигар чизошкати. хоб бания дӯстони чизош дар даруни хона аст. мақсад даруни хонаҳо монтаж ҳамаш кардаги аст дӯстони азиз. полни худ мақсад ки шикаторшам дар терезаҳо ҳамаш часпондагӣ аст дӯстони азиз. мақсад ки
тирезаҳои пластикиам часпондаги аст дар тиреза ва тирезаҳои пластикӣ. Хонаи навсохт дӯстони азиз, хона уже мақсад ки ҳамаш нав. Магазинам наздики дар дӯстони азиз, ҷои ободӣ, гирдвана полни худ одамои зиндагиранд, лаби роҳ. Хона мегӯяд дастфурӯшна фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. Ноҳияи Восе, кӯчаи Умари Хайём. Нархи хона 270 000 сомон аст, боз муомила дорад. Оиди ҳамин хона шумо ягон маълумот хоҳем бо ягон саволои зиёдӣ дошта бошед барои аниқтар кардантон дар рақамҳои поёмода ахираш 0820 рақамҳои Тоҷикистон аст кор мекунад ва дуюмашам рақамҳои Тоҷикистон павилионаш 5177 инашам кор мекунад, инаш да имо WhatsApp дорад дӯстони азиз. Хонаи навсохт ҳамаш қариб тайёр, яъне ки хона тайёр. Марҳамат дӯстони азиз, оиди хона бо маълумотои зиёдтар метавонед занед 270 мега бо срочная нашод сумуш бо муомила мешавад. Марҳамат, хона мегӯяд хеле расхӯрдаги аст, метавонед ки занг занед маълумотша гиред. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар деҳаи Бакували Навда. Ноҳияи Варзоб деҳаи Бакували Нав. Мехел маълумот биҷоша ки нафаҳмед бо занг занед фаҳмода метиҳам. 10 сотиқ замин масоат дорад ки 4 хона кардаги дӯстони азиз ки об свет дорад. 4 дора хона қатъи, дута подвали калон, об светош мегӯяд пастяни, документош мегӯяд 100% дӯстони азиз ва нархи хона мегӯяд срочная 280 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. Агар хонаро ягон маълумоти дигаша хоҳед, ягон саволои иловагӣ боша оиди хона фаҳмидам, дар рақамҳои поён дӯстони азиз занг занед. Нархи хонаро арзон гуфтаед дӯстони азиз, ҷои беҳтарин, ҷои буди ҳавои тоза ва дӯстони азиз мақсад ки нашод сумуш бо муомила дорад. Ин ҳамин рақамҳои Россияи промои кор мекунад ва дар рақамҳошон 01 WhatsApp ҳам доранд. Хонааш катур, монтаж ҳамаи корш кардаги, карта ранг бори яди корош мондаги, диgamаш кардаги дӯстони 4 дар хона қатъи калидор ошхона баняшкати ячува подвали карон барои ҷои банкамони ягон ҷойги ранги мисли мақсад холодильник бори дӯстони азиз. Марҳамат, занг занед, ҳуҷҷаташ 100% дар номтон мекунам. Хоб, шахсоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ доред, ягон замин, квартира хоҳед ки реклама мода дар рақамҳои болобуда 20 дарё кунем, мо реклама мекунем. Лайк аз ин навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум квартираи иҷора. Квартираи иҷора аст дӯстони азиз ки ба муддати дароз мақсад ки месупоранд соҳибшон. Квартира дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, доми Мастерок, яъне ки Зарафшонда. Хоб, якхонага дӯстони азиз дар 17 ошӯна қарор дорад, 48 квадрати метра. И дом лифта дорад ки намедонам мақсад айни ҳол чӣ хел кор кардесай, кор накардесай, аниқ қадам мегирем, ба фикрем ки кор мекунад. Якхонага дар 17 ошӯна, 48 квадрати метра проекти духонага дӯстони азиз, ремонт дорад, мақсад ки ба муддати мега дароз метиҳем, яъне ки иҷора. Нархаш мегӯяд 1500 сомон, нархи арзон, ихе територияда вообще ихе нархуда намеёбем, бо ягон муомила мегӯяд мешавад. 1500 сомонӣ якхонагаи калон 48 квадрат дар Душанбе Зарафшон, доми Мастерок дӯстони азиз, лаби роҳда ҳама чи дар пеш аст, мағоза ва ҳама чизои лозим аст. Ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона 24 соат кор мекунад. WhatsApp ҳам дорад дӯстони азиз. Кадоме ки мисол мақсад квартира иҷора мекуф, яъне ки мақсад ина марҳамат дӯстони азиз, квартира метавонед занг занед, срочно маълумотша гиред. Мегзарем ба панҷум вагони фурӯшӣ. Вагони фурӯшӣ аст дӯстон барои зиндагӣ кардан, барои мағоза, барои паримахр, барои ходок, барои бисёр чизо мешавад. Айҷа бурда метавонед, мақсад ки утеплёни кардаги аст, дар тиреза дӯстони азиз дорад, мақсад ки вагони фурӯшӣ аст. Вагон мегӯяд паҳмиш 240 ва дарози дӯстони азиз 6 метр, яъне ки контейнер гӯя мешавад, асон вагон контейнер. Дӯстони азиз, нархша мегӯяд нархи арзон мондиян, ҳамагӣ 25 000 сомонӣ. 25 000 ҳамин мо дигар намудош аст, аида безебош 30-35 мегӯяд, акада сум дар коршда, нархша 25 000 сомон мондиян, бо ягон сумша мегӯяд арзон мекунед. Дурнош харидасе чӣ хел фасон, мақсад ки маш қоидавия мегирӣ, мақсад тела мекунӣ, ҳуш мекунӣ, мебарӣ. Хоб, қарор дорад дар ноҳияи Шаҳри Нав ва фурӯхта мешавад бо нархи 25 000 сомон аст, боз муомила дорад ва рақамҳошо рақамҳои соҳибшон. Ин ҳамин рақами 5858. Оиди ҳам вагон ягон маълумот, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. Марҳамат. Мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки бо фундаментош замин қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар шаҳрбури Коҳунада. 8 сотиқ замин масоат дорад ки камтар фундаментош рехтаги аст дӯстони азиз.
хоб ин агид ванаш пол меход одамо зиндагӣ доранд об мегардорад бо хайхтон аниқ кардан мегирем ва нархаш ҳамагӣ 55,000 сомон ноҳияи данғара шаҳрбори кунада 8 сотиқ замин дӯстон нархаш 55,000 сомон ин ҳаме рақамҳои россия дӯстон азиз рақамҳода ватсап дорад кадоме ки ҳам хеле заминхар аст мақсад ки метавонед занг зани маълумотша гиред агар ягон мошини Corolla 1 боша мега алиш мекунем барома дига маълумотша гирем мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Меҳнатобод, ҷамоати деҳоти Меҳнатобод, деҳаи Исроилобод дӯстон азиз. Хеле маълумот соҳибшон наистиянд. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 хона кардагӣ аст ки хонаҳо шкатур монтаж ҳама электрикош дӯстон азиз, электричкиш кардагӣ аст. ҳаста дӯстон азиз ошхона, анҷомхона дӯстон азиз, мақсад ҳоҷатхона ҳамаш мегӯяд тайёр аст. дарахтони мевадиҳанда 6 сотиқи дигар замин дӯстон азиз, 5 дар хона дӯстон азиз ва 2 таи дигар мегӯяд подвал. Шкатур ҳамаш мегӯяд мақсад ки даруну беруна кардагӣ. хона мегӯяд дастирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. оид ҳам хонаи шаҳри Ваҳдат буда ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёдтӣ боша барои фаҳмидани шумо дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. ва дӯстон азиз шумо дам агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама боша марама дар рақамҳои болобуда 20 роя кунед, ватсап дорад роя кунед, мо реклама мекунем. Лайк азед наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута дӯстон азиз, кӯчаи Ростаки Канечка. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки калидор, ошхона, баня, кухни, обсвет ва пешхона мегӯяд дӯстон азиз масҷид аст. хоб хона бо ҳама чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. хайна лаби роҳ хона бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ. нархи хонара 690,000 сомон гуфтесиянд, боз мегӯяд арзон ва муомила дорад. нархи ҳамин хона 690,000 сомон аст. боз савдо муомилаш мегӯяд дар назди хона. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёдтӣ марамат шумо занг занед, ба шумо фаҳмода мекунам. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки лайка бепула занед ва навори мо дар рафиқотон подлисаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дар политехникаи Ориёнтир пеши заводи Кока-кола. духонага квартира аст ки дар 4 ошӯина қарор дорад 38 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтчам на безеб на зур миёна бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. квартира мегӯяд дастирошна фурӯхта мешавад бо нархи 380,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. агар квартира шумода маъқул шуда боша бо хоҳед ягон маълумотҳои зиёдиша ай рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. дӯстон аз ино гуфта намона ки шумо агар дар ҳамин навор наёфтед мошини мақсад хонаи маъқул ё квартира, замин маъқулӣ, дар комментария мунависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин ё квартира дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. я лайки бепула дариқ надоред, занед дӯстон ва навори моро то охираш тамошо кунед, хоҳиш ки подлисаш кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Тоғрал дӯстони азиз, мақсад ки кӯчаи не Тоғрал, хоб мақсад ки пеши ҳамоми Гагарин, паси мақсад ки мактаби Терешкова, пеши мактаби Терешкова, наздикии Гулистон. духонага квартира дӯстони азиз дар 7 ошӯина қарор дорад 68 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонт дӯстони азиз. хоб бинои 7 ошӯина дӯстони азиз ва дигар маълумотҳои пурраша бо худтон мегирем. квартира мегӯяд дастирошна фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. 220 аст савдо муомилааш дар назди квартира. оиди квартира ягон маълумот, ягон саволои зиёдтӣ боша барои фаҳмидани шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода мекунам. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвон, кӯчаи Гравза дӯстон аз назди бозорча, хоб мақсад ки мактаб, бозори Корвон ҳамаш наздик аст.
духонага квартира дӯстони азиз дар шашум ошона қарор дорад. 54 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, хай ремонтшам дидистин намхел. нархи квартира мегӯяд ҳамагӣ 400 000 сомон аст. бо мегӯяд савдои хуб мешавад. мактаб, бозори корвон ҳамаш наздик дӯстони азиз. мақсад ки кӯчаи граззавод назди бозорча, домои новостройка. инами рақамҳо мегафони соҳибшона оиди ҳамин квартира ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида шумо занг заре ҳамаша ба шумо фаҳмидам арама. мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, назди бозори Фаровон дар дӯстона пеши стадиони Пахтакор. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. 48 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, назди дӯстона азиз литсей, стадион, банк. мақсад ҳамаш дар назд шаҳр. квартира мегӯяд дастурошона фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. ду ҳуҷрага дӯстони азиз дар сеюм ошона 48 квадрат пеши бозори Фаровон шаҳри Бухтар дӯстони азиз. хоб оиди квартира шумо ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар фаҳмида шумо занг занем ба шумо фаҳмода метиҳам. касе ки хонаи фурӯшӣ дорад, замин, мошин, квартира, ягон техникаи любой чизи фурӯшӣ реклама карданда барома дар рақамҳои болобуда 20 мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.